салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra B аст, яъне дутия бародаро, ки солаш 98 сол. сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.6. коробкаш механикаи ҳолаташ хубе бародаро. мошин ду баллони пеш нав, ду баллони қафо 70%. мотор коробка ходовиш ҳамсоза, мотораш 100%, ягон расход надорад, масъала намехӯрад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нақша 28000 сомон мегӯяд. хайдори аниқ бошад, савдорам дорад бародаро. касоне ки хайдори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Opel Zafira, солаш 2006 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов минивэн, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин бародаро. нав Европа вардагиай. мотор коробка ходовиш соза, задагӣ писадагӣ надорад, кожаний салон, мултирол, электропакет, ҳамаш 100% кор мекунад, кондитсионерам дорад, кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Исфара, нақша 58 гуфта истодаи. хайдор бошад, бо савдорам мешавад, мегӯяд назди мошинда. касоне ки хайдор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти дигаре аз соҳиби мошин дастрас кунед. ваз 2100, солаш 2001, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хетчбек, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолати мошин хуб аст, соҳиби мошин қай карда ки мошин ҳамаш 100% кор мекунад, савдо мешавад бо назди мошинда. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нақша 10000 сомон мегӯяд. чӣ хеле ки гуфтем, савдо мешавад дар назди мошин. бародарони хайдор, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагир аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бародаро Daewoo Tico, солаш 97 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хетчбек, объем 07. коробкаш механик, ҳолаташ хубай. соҳиби мошин мегӯяд ки мошин ҳамаш 100% кор мекунад, ҳуҷҷатам дорад. қарор дорад дар шаҳри Конибодом, нақша 15 мегӯяд, савдо мешавад. бародароне ки аниқ хайдор ҳастед, барои маълумоти аниқ ба даст овардан, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти дигаре аз соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Nexi бародаро, солаш 99 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.6. коробкаш механик, ҳолаташ хубай, 4 баллон 80%, 5 моҳ ҳуҷҷат, мотор коробка ходовои соз, аккумулятораш нави пачкавай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 12000 сомон мегӯяд. хайдори аниқ бошад, бо мегӯяд савдорам мешавад.
бародарони хайдор, барои маълумоти ани қабл даст овардан рақамҳои рӯи экран дар зан занӣ, маълумоти иловагӣ аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки бисёртар Starex мепурсида, якта састани беҳтаринаш ёфтагӣ, камтар қиматтаране ки ҳолаташ зурибадай. Солаш 2003 сол, ҳолаташ беҳтарина бародаро, кансани дора, 100% кор мекуна, мотор коробка ходовой соз, ҳуҷҷат дора, баллонашам ҳолати хуб доҳам, бе ягон камбудӣ ва расходе, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 65 та мега, савдо ҳам мешавад. касоне ки хайдор ҳастед, рақамҳои рӯи экран дар зан занед, маълумоти дигар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихе мошин, хона, замин, квартир чизе барои фурӯхтани ки реклама дошта бошед, дар номраҳои имо, ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне Канада меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. хайртон наворҳои оянда.